салом дӯстон ва боз як сайти дигар барои пулкоркунӣ ба таври автоматӣ ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. ва вақте шумо регистратсия мекунед, дар баланси шумо 1000 рубл мегузарад ва ина ай 1000 рубл ози ба таври автоматӣ кор кардесай ва сабрат вақте дар инҷа пули дар коритона кор карде сабрата интихоб мекунед ва ина начислена сабране ва пул дар баланси шумо мегузарад ва ман аз ина гирифтам 95 копек дар баланси ман гузаштаг. ва агар бихоҳем ки пул бисёртар кор кунед пополните интихоб мекунед ва дар инҷа менависем минимал каш 100 рубл ай 100 рубл боло пул гузаронда мешавад ва перети ки пополненро интихоб мекунед ва дар инҷа кашлокҳои шуморо нишон медиҳад ва дар инҷа кашлокҳоро картҳоро нишон медиҳад ки метавонед шумо бо воситаи ҳамин кашлок ё ки картҳо дар ҳамин сайт пул бигузаронед ва инҷа картҳоро нишон додагиай дар инҷа бошад электронӣ кашлокҳо ва ина пайр астай эквивалент юмани киви перфект мани ва инҷа кашлокҳои биткоин троне ё астай. ба воситаи ҳамиҳо метавонед шумо пул бигузаронед дар ҳамин сайт ва вивестиро интихоб мекунед шумо метавонед дар инҷа пултонро бигиред, аммо пешакӣ бояд ки кашлоктонро дабояд кардагӣ бошед ва мисол бигирем кашлоки пайра интихоб мекунед ва дар инҷа нишон медиҳад ки инҷа чанд сими кор кардагӣ менависӣ ва дар инҷа бошад пинкодша бояд ки инҷа пинкод сохранид кардагӣ бошӣ ва минимал каш 5 рубл яъне ки 5 рубл кор кардӣ метавонӣ аз ҳамин сайт пулта бигирӣ ва дар инҷа нишон дода ки ваш навидаҳо дар як рӯз ман 1 рублу 56 копек кор мекунам ва дар як ҳафта 10 рублу 89 копек дар як моҳ бошад 46 рублу 66 копек пул кор мекунам ва проценти мақсад фоида меовардагии мо 0.15 ай ва агар шумо бихоҳед ки зиёдтар шавад ва дар инҷа нависаги агар бихоҳед ки дар як сутка 6.5% кор кунед шумо бояд ки 100 рубл дар ҳамин сайт бигузаронед ва 6.5% кор мекунед дар як сутка ва инҷа бонус нишод нависаги 1000 рубл вақти регистратсия кардан шумо да падарка метаҳанд ва дар як рӯз 0.15% кор мекунад ва инҷа нависаги ки подарочный бонус за подписку яъне ки дар ҳамин ё сайт доранд дар контакт подписатсия мекунӣ ва 200 рубли дига шумо да падарка мекунад ва барои подписатсияро интихоб мекунем ва дар инҷа благодарим за подписку бонус будет зачислена после проверка модератсии ва закрит интихоб мекунем ва бо ҳамин телеграм каналдан подписатсия мекунем ва як подписатсияро интихоб мекунем ва проверка ки кардам бо 200 рубли дига барои телеграм бо пул кор мекунем. вақте ки шумо якум бор пул мегузаронед дар ҳамин сайт 5% шумо да падарка мекунанд плюс 5% дига бо зиёдтӣ мегузарад дар баланси шумо ва инҷа вақте ки шумо 25 та реферал дар ҳамин сайт ссилкатонро рӯй мекунед 25 кас ба ссилкаи шумо регистратсия мекунад ва шумо 2500 рубл кор мекунед ва дар инҷа нависаге ки чӣ хел бонуса мақсад мегирӣ ҳамин сайт дар подписатсия нависагӣ буд инҷа медоред нависагие ки чӣ кор кардан дар кора барои бонуса гирифтан ва инҷа мехонед ва иҷро мекунед ва инҷа дар бораи партнёрский программа нависагие ва нависагие ки вақте шумо ба ссилкаи шумо регистратсия мекунанд 50 рубл барои ҳар як одам шумо пул кор мекунед ва 8.1% ай суме ки мегузаронанд суми коркардагӣ ва ё бо шумо пул кор мекунед инҷа 50 рубл бо нависагие барои реферал яъне барои як одаме ки регистратсия мекунад ба ссилкаи шумо инҷа нависагие ки чӣ хел ссилкаро рӯй мекунӣ ва дар инҷа нависагие ҳамаша мехонед ки чӣ хел мумкина ки ссилкаро рӯй кардан чӣ кор кардан дар кора ҳамаша дар инҷа нависагие мехонед ва ссилкаро инҷа ваш ссилка нависагие ин ссилкаро копировать мекунед скопировать нависагие ва ссилка копировать мешавад ва дӯстотонда рӯй мекунед ин ссилкаро ва дар боло мо гуфтем ки инҷа барои подписатсия пул метаҳанд ва ин поёнда контакт доранд телеграм доранд медоред подписатсия мекунед ва дар инҷа баъд чӣ мекунед
Я подписалсаро интихоб мекунед, проверка кардан 200 рубл плюс 200 рубли дигар барои Telegram ва 400 рубл барои подписатсия бо пул кор мекунед. ва барое ки пултона гирифта бутонед, шумо настройка дамед рӯе дар инҷа кашлоктона добавид мекунед. ва ин ама кашлоки пайра добавид кардагиам ва пеши кашлока добавид кардан инҷа данависаги ки пин-код для операции. Пин-код должен состоять только 4 цифри, яъне ки 4 рақам бошад. 4 та 1, 4 та 2, 4 та 0 хеле рақамҳо набошад. ва инҷа пин-кодро интихоб мекунед ва шумо дар инҷа нишон медиҳад 4 рақам бояд бинависед. ва ягон рақами хитона интихоб мекунед, 4 рақам менависед, сохранид мекунед. ва вақте шумо кашлоктона ки нависед, инҷа пин-код мепурсад, пин-кодро менависед, сохранид мекунед ва кашлоктон сохранид мешавад ва метавонед пултонро бигиред. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.